لا أنصح أحدا أن يخرج للغرب إلا إذا كان محصنا في دينه، محصنا. السلام عليكم. يقول الإسلام إن من الفطرة التي أودعها Ислом мегӯяд, Худованд фитрате ба инсон додааст, ки дар он иродаи озод ҷой дорад, имкони интихоби роҳи нек ё бад. Ин адолати илоҳист. Ҳар кас барои амалҳои худ ҷавобгар аст. Агар некӣ кунад, Аллоҳ ба ӯ подоши нек медиҳад, агар бадӣ кунад, ҷазои ӯ низ бад хоҳад буд. Атеизм мегӯяд, ҳеҷ офаридгорӣ нест, ҳеҷ фитрате нест, ҳеҷ рӯҳе вуҷуд надорад. Мо танҳо моддаем, маҷмӯи атомҳо ва реаксияҳои кимиёвӣ. Ба атеистон чунин савол дода шуд: чӣ гуна шумо он воқеиятро шарҳ медиҳед, ки инсон дар амалҳояш соҳиби ирода мебошад? Масалан, харид кардан ё накардан, гуфтан ё хомӯш истодан, навиштан ё нанавиштан. Атомҳое, ки инсон аз онҳо иборат аст, ҳушёрию ирода надоранд. Онҳо танҳо ба қонунҳои маълуми кимиёвӣ ва биологӣ пайравӣ мекунанд. Агар мо таҳти идораи моддияти ҳамин атомҳо бошем, агар амалҳои мо танҳо натиҷаи генҳо ва импулсҳои асабие бошанд, ки бо тасодуф ба вуҷуд омаданд, пас мо на бештар аз роботҳои барномарезишуда ҳастем, ки амалҳои муайянро иҷро мекунанд. Оё шумо ягон бор роботеро дидед, ки худ амалеро интихоб кунад, ки аз барномаи он фарқ дошта бошад? Мутобиқи назари моддии шумо, мо танҳо роботҳое ҳастем, ки аз гӯшту устухон иборат аст, монанди роботҳои оҳанин. Пас аз ҳамаи ин шумо чӣ гуна иродаи озодро шарҳ медиҳед? Ин яке аз он саволҳоест, ки атеистон бо шубҳа ва сардаргумӣ ба он ҷавоб медиҳанд. Масалан, дар мусоҳибаи бо Ричард Докинс ва Лоуренс Краус, Докинс иқрор мешавад, ки ин савол ӯро метарсонад ва эътиқоди моддии ӯ ба набудани иродаи озод бо эҳсоси шахсии қавии ӯ дар бораи вуҷуди он мухолиф мебошад. Тавре ки одатан мешавад, атеистон кӯшиш мекунанд, ки бо инкор кардани ҳақиқатҳое, ки равшананд, ва мухолифат бо мантиқи солим аз ин вазъияти душвор гурезанд. Бисёре аз онҳо мавҷудияти иродаи озодро рад мекунанд, ҳамон тавре ки қаблан зарурати ақлро, арзиши ахлоқро, майли инсон ба дин ва эҳсоси ҳадафмандиро дар зиндагӣ инкор мекарданд. Масалан, Докинс дар китоби худ «Дарёи аз Адн» менависад: коди генетикӣ ғамхорӣ намекунад ва намедонад, он танҳо вуҷуд дорад ва мо зери оҳанги он ҳаракат мекунем. Бо ибораи дигар, мо роботҳое ҳастем, ки таҳти идораи генҳо қарор дорем. Атеист ва нейробиолог Сем Харрис китобе бо номи «Иродаи озод» навиштааст, ки дар оғози он изҳор мекунад: иродаи озод ин як хаёлот аст, ва инсонро ҳамчун лӯхтаки биохимиёвӣ тасвир мекунад. Дар муқоваи китоб лӯхтаке тасвир шудааст, ки идеяи ӯро инъикос мекунад. Ҳамзамон ӯ бо ифтихор қайд мекунад, ки китоби дигараш, «Хотимаи имон», ба китоби машҳур табдил ёфтааст. Ин дастоварди бузурги равшанфикрони атеистон аст. Онҳо пайравони худро бовар кунонданд, ки Худо вуҷуд надорад ва онҳо танҳо лӯхтакҳои ҳаракаткунанда ҳастанд. Профессори экология ва эволютсия Ҷерри Коин мақолае бо унвони «Шумо иродаи озод надоред» навиштааст ва ин воқеан ба дидгоҳи атеистӣ ва моддияти ӯ мувофиқат мекунад. Агар тамоми воқеият танҳо модда ва қонунҳои физика бошад, пас ҷой барои иродаи озод вуҷуд надорад. Оё атеистон воқеан тавонистанд, ки аз ин вазъияти душвор бо инкор кардани иродаи озод гурезанд, ё онҳо худро ба баҳри зиддиятҳо ва саволҳои беохир ғарқ карданд? Агар инсон воқеан аз интихоби озод маҳрум бошад, пас бо кадом асос мо метавонем ӯро барои ҷиноятҳо, куштор, дуздӣ, таҷовуз, шиканҷа ва дигар аъмоли даҳшатовар ҷазо диҳем? Чаро ӯро гунаҳкор мешуморем, агар ӯ танҳо қурбони генҳо ва биохимияи худ бошад, ки ӯро бидуни иродааш идора мекунанд? Ва агар инсон ҳангоми нишон додани саховатмандӣ, фидокорӣ ва қаҳрамонӣ низ маҷбур бошад, ки чунин рафтор кунад, пас кадом асосе барои ситоиш ва қадрдонии ӯ вуҷуд дорад? Агар ҳама чиз танҳо реаксияҳои моддӣ ва тасодуфҳои табиат бошанд, пас мафҳуми ҷавобгарӣ ва ахлоқ комилан маънои худро аз даст медиҳанд. Оё аҷиб нест, ки Сем Харрис одамонро лӯхтакҳои биокимиёвӣ меномад? Худаш пешниҳод мекунад, ки барои халосӣ аз шарри мусалмонон ба сари онҳо бомбаи ҳастаӣ партофта шавад. Ҳамчунин, оё аҷиб нест, ки атеистон бо тамоми нерӯ кӯшиш мекунанд, ки хаёлоти Худоро аз байн баранд? Аммо ҳамон ҷиддиятро барои нобуд кардани хаёлоти иродаи озод, ки онҳо худашон низ рад мекунанд, нишон намедиҳанд, ҳолон ки маҳз ҳамин хаёлот боис мегардад, ки ҷомеа одамони бечораро барои ҷиноятҳояшон ҷазо диҳанд, одамоне ки мувофиқи тафаккури моддӣ маҷбур буданд ҷиноят содир кунанд, зеро генҳо ва муҳит онҳоро водор карданд. Агар иродаи озод вуҷуд надошта бошад, агар мӯъмин маҷбур бошад, ки имон оварад, ва атеист маҷбур бошад, ки Худоро инкор кунад, пас чаро атеистон бо чунин шиддат атеизмро таблиғ мекунанд? Агар ақидаҳо ва эътиқоди инсон танҳо натиҷаи генҳо ва реаксияҳои кимиёвӣ бошанд, пас оё атеистон дарк намекунанд, ки боварии мардумро тағйир додан ғайриимкон аст? Оё аҷиб нест, ки атеистон китобҳое менависанд, то моро бовар кунонанд, ки иродаи озод вуҷуд надорад, гарчанде ки ин маънои онро дорад, ки дар навиштаҳои онҳо ҳеҷ амали оқилона нест, балки танҳо ҳарфҳое ҳастанд, ки таҳти таъсири реаксияҳои биокимиёвӣ тартиб ёфтанд? Ва оё маълум нест, ки ин реаксияҳо на ба сӯи ҳақиқат мераванд ва на ба дастёбӣ ба он? Агар инсон аз иродаи озод маҳрум бошад, ки ба ӯ имкон медиҳад илми дурустро аз нодуруст фарқ кунад, пас чӣ арзише барои омӯзиш боқӣ мемонад? Агар ӯ маҷбур бошад, ки ба натиҷаҳои муайян бирасад, новобаста аз он ки онҳо дурустанд ё нодуруст, пас омӯзиш танҳо як раванди механикист, ки маънои воқеӣ надорад. Магар решаи калимаи ақл дар забони арабӣ маънои нигоҳ доштан ё боздоштанро надорад? Ақли инсон ӯро боз медорад аз он ки беандеша ва кӯркӯрона аз чизе пайравӣ кунад, мисли ҳайвон. Агар атеистон иродаи озодро инкор кунанд, пас оё онҳо аз ақл маҳруманд? Зеро амалҳояшонро чизе идора намекунад ва онҳо танҳо бо реаксияҳои механикӣ пеш мераванд, бидуни ҳеҷ гуна омиле, ки онҳоро боздорад ё роҳнамоӣ кунад. Оё пас аз ҳамаи ин хандаовар нест, ки атеистон худро озодаандеш меноманд, дар ҳоле ки онҳо иродаи озодро рад мекунанд ва ҳақиқатҳои ошкорро инкор менамоянд? Тавре ки дар қисми панҷум нишон додем, инсон наметавонад на андешаманд бошад ва на озод. Оё хандаовар нест, ки атеистон дар бораи шаъну шарафи инсон сухан мегӯянд, дар ҳоле ки атеизми худи онҳо инсонро ҳамчун мавҷудӣ тасвир мекунад, ки на ақл дорад, на ахлоқ, на ҳадаф, на иродаи озод, балки танҳо як партови кимиёвӣ аст, ки ба таври тасодуфӣ ҳаракат мекунад, мисли як лӯхтак? Ин саволҳои беохир ба рӯи атеистон мезанад. Онҳо иродаи озодро инкор мекунанд, рӯҳро рад менамоянд ва даъво доранд, ки мо танҳо моддаем ва генҳои мо моро идора мекунанд. والسلام عليكم. Тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед, ки наворҳои мо зуд-зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. Албатта, ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.